духтаро вақте ки бераҳа шидаанд, айби мардҳо нест да иҷа. мардҳоро шумо гунаҳгор накунед. айби худи ҳамин духтаро ҳастае ки ҳамин роҳа худшун интихоб мекунанд, мераванд. хуб варна ягон мардеро диде ки ҳамин духтара маҷбури ай дасташ бигира бикаша бара зино бикунад. на, то агар духтар повуд натия, то агар ҳамин марда ҳамун бачара умедвор накуна ку ягон марде аз думи ҳамин хел духтар намедава. хуб ҳамун бибинед ҳамун занҳое ки шарму ҳаё доранд, як бача айдимуш медава ҳамин қадмасад номро мепурсад, номшо мепурсад, як калима ҷавоб наметиҳад, ҳатто дар чушми ҳамун мард нигоҳ намекуна. вақте ки ҳамин мард ба дунболаш медава ки таваҷҷӯҳ ки намекуна, повуд наметиҳад, умеди ҳамун бача канда мешавад, дигар ба дунболи ӯ намерава. хуб иҷа вобаста ай киянд? вобаста ай худи ҳамин духтарай. дар ҳамин ҷомеаи фасоде ки мо зиндагӣ дорем алон, занҳои покдомане вуҷуд доранд ки субҳаналлоҳ ҳаё ва иффатшона тонистанд нигоҳ доранд. пас инҳоро чува ягон марде инҳоро ба фасодӣ набурд, ягон кас инҳоро бераҳа накард. маҳз ҳамун чанд духтаре ки шумо хиёл мекунед ки инҳоро ҳамун бачаҳо фосид кардагиянд, айби бачаҳо мекунед, фақат ҳамун чанд нафарера масалан бераҳа карданд. иҷа айби кӣ мешавад? айби худи ҳамин духтаро ҳастад.